Раҳим Продакшн. Ина дӯстон вақти навор нигоҳ. Короче, Шанка, Бубы Ғафу. Не, охи. Қапуш, қапуш. Зараҷон. Зараҷон. Зараҷон, бу қапуш, духтариш. Қишлоқ духтариш ҳарём ода ҳад. Раҳим. Хар қати меомадам, мегуфтӣ не харсура намегирим, охина мотосикл харидам, бугим, а? Мада мошин чорпо дар сепо. Сайра дасто тойте. О сабаб пеш мезанам. Занакҷон, охи боварм ки илтимос, занакҷон, бовар ки нотуғрӣ фаҳмидаести занак. Шида нотуғрӣ фаҳмидаеста будам. Ки буда ида ҷои ма шитага кияи? Занакҷон, бовар ки и арӯсум нестай. О кияи ба дига? И ҷуравай. Чӣ? Оянга, рост мега. Наха, ана хеле ёли бе. Як, ду, се рафтем. Наха. Бе наха, на хел. Наха, як, се рафтем. Анам хел бипар. Бипар. Анам хел. Ҳамин ду мотаҷон, шумо мана хато нафаҳмед. Дар бача бумру фаҳмиди як бача букуш. Ана иш барои ҳафттахтагӣ. Ана вайш барои Дига мезанам ман. Ту баланд гап за. Як, ду, се. Сайёраҷон. Лабай. Ма як як Адана сидадан хеле зиёд сидадан. Эйш. Эйш. Ха. Эй, носанини ман. Э, ман рӯзе сурати тара дидам ку шабу рӯз дар фикри тем. Сурата дар буса кардана хурда шида. Акн як борак дарами пеш аз никоҳами як борак рута бубинам. Биё, биё, рута бубинам, биё. Эва! Бачаё, чап. Бегӯй гардани қош охили кейса. Харам хел. Ҷонакам, ман омадам пиша. Ассалом. Э, бача. Э, бикаши, э. Э, изо намекашӣ. Э, дамадак ҳамин чизо мезеба. А бачаи хонаи арӯсии ман. Э, изо накаш бихан, изо накаш бихан. Шармандагӣ. Салом, бачо. Май занак гӯш кун. Э, май занак, э. Хайна, келаши туи монамаки кам-кам тоқа истодана ёд бигир. Ман ҳамроҳ кор кунам. Зиндагиро бинем. Чӣ гуфтӣ? Ман ҳамроҳ як пай кор бошам, гӯш кун занак. То ман омадана чӣ кунам? Як гӯшбурёни қазиқшак кумайли? Май хай. Май занак! Майли! Барарико. Майли, май, набрекани чӣ намешавад? Бора бинекани. Гӯшбурён наёда наброр, гӯшбурёна! Оҳ, ин бӯи гӯшбирён паз боше ё бӯи гӯшбирён? Бӯи бамаза. Ина бихаб. Чӣ хел занҷон? Нағзи? Мемурам. Ахо тиё шид гӯшбирён? Шид, тамом. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё ҳадаки ки ганда гишнаем. Мардакҷон, 2 минут так шумо шинед, нола шикаста гиред, ман овқотама гирем мебиёрам. Эй, майли, майли, 2 минут ҳанга пай. Ба ҳазуруне ки ҳадаки ки ганда гишнаем. Се. Зана? Оматас, саҳар гӯшбирён заказ кардам рафтам. Ту мада опапа оварди, чӣ овардӣ? Ҳеҷ гап не, мардакҷон. Ӯ чӣ хеле ҳеҷ гап не? Ман ҳам дар вақташ ба шумо гуфта будам, ку чалла гӯшвори тилло биёре. Лекин шумо ба ман бижутерия оварде. Чӣ? Раҳим Продакшн. Сағирои шумрӯе бо сагшона тарафи ман мекунанд. Ҳозир ман биём нишонат метам кати ҳамун сагат. Ягон одами гап гузара, зизетш метозем. Қош! А қош! Ҳамори Нисо апа биё! Ҳамори Нисо ном надорам, Моҳнисо ном дорам. Ҳам мебаша хай апай Моҳнисо забонам яки вай шида одат карда. Нағзе ҳамсаҷон хубе? Ита ба қаҳр омадӣ? Э читари сагай? Бо чо кадай? Ҳамун бачаҳотон аз саготонда ганда. Дина ман гузаштаста будам, сагтона тарафи ман кард, почама газида. Ихе ки дидан дар хони ман шавҳарам нест, баъд дига ҳами саготона тарафи ман пас додан нагире. Мебахшед анга, аки шумо гандагӣ чӣ дар кор аки анга? Оли бастан гандагӣ, анака гандагиро мебинӣ. Ина бин бо да ҳамунҷа бачаҳот шиштиян, бо ҳозир ягон зана ки бечораро фасфас мекунад, ҳамун саги девонат бо мегаза. Гафшоп қачам саг пагуд. Оли бе ма суд дакати шумо. Не, янгаҷон, бесе, янгаҷон. Ҳамин дар кор нест, янга гӯш кунед, янгаҷон. Даста бигай даст. Янгаҷон, як дақиқа. Ҳамсӯё мефаҳмам. Мо ина ҳозир ҳамин корро ман ҳал мекунам. Ҳамин як хеле мекунем, дар дили шумо ғараз намона. Ҳамин чӣ мегӯянд, ҳаққа ба ҳақдор мерасонум. Шумо ҳамин ором шавед, ҳамсояҷон. Ягон кас ҳуқуқи шумо поймол намекунад. Хай як бачаҳои беақл да, ёро мо адабшона метиҳем, ҳамсояҷон. Гӯш кунед, ҳамсояҷон. Ҳамин бачаҳои беақли ман сага фаз додан, саг айпои шумо гирифт. Ана ҳеҷ гап не. Ҳозир ҳамаша ҳаққа ба ҳақдор мерасонем. Ман ҳамун сага зада-зада пеш-пеш карда мебиёрум. Хада дар ин пой саг мегазию мешин растчо. Чӣ? Асал бишикани кани бишинҷа ҳавои тозада бишинем. Яке хуб истироҳат кардем, як чӣ гаштем исусам, прогулкаи зуд гузашт. Хай, ман аз шиносоии хатихилет ганда шод шидам. Бовар ки рӯз шагум ихе духтари бисёли, духтараки хушрӯ. Бовар ки дар ҳаётим якум бор дар ту ошиқ шидам. Э. Гӯшборакотам хушрӯ, хитам хушрӯ. Э, зуру. Розиам аз қатти гаштам. Ҳамин рӯзум олиҷаноб гузашт, дар ҳаёти ман рӯзи хушрӯ гузарондам. Неки ҷон, чӣ мегӯям? Як гап пайда, ҳамин мақсад ки ман бачаи дарӯи одам нағла гав мезанам, да, мага ба пага нагӯӣ ки мақсад чӣ хеле ҳамин камбудиҳои ядгария мегӯем ки баъд мақсад шитоби пага аядгари мо хафа нашавем. Ман арақ, нос, сигарет, оҳвай аз сафло дигар ҳамин ягон корона намекунам, фақат ҳамин сигарет гоҳ-гоҳе бисёр не, гоҳ-гоҳе зиқ шавам, баъзе як сигарет мекашам, аки мақсад пешакӣ бугум да яке мефурад, намефурад, не ки акам хеле ҳозир мекаш. Агар бугӯй не намефура, паступен ососан мепартумша. Ман мегӯм як сигарет бикашем ҷон. Ҳа, сигарет акум мекашам. Мара я сигарет. Сигарет? Ҳа, ман дадам. Бешухӣ мекашӣ? Инама. Ҷон? Хай сигарет гуфтӣ додумад. Бо чӣ гуфтестӣ? Ман сигор мекашам баъзе вақту ҷои носа гирифта наметавонам, нос ман наёфтестам. Во додани гувалафи!